фарҳанги воло дошта бошед, дар ниҳояти кор як дилсардӣ пайдо мешавад. Онҳо ягон амрикоро ихтироъ намекунанд. роҳи ҳаллаш аз чӣ иборат аст? бо роҳи тундӣ, даҳшатафканӣ 50% мушкилиҳо аз байн хоҳанд рафт. як тафаккури интиқодӣ дошта бошад ки ҷомеаи обод метавонад ки ба як ҷомеаи валангор мубаддал шавад. яке аз ҷанбаҳои фарз кардем ҷанбаи ба ифротгароӣ рӯй овардан ин то як андоза худро амалӣ карда натавонистани як фард аст. фарз кардем як шахси рӯ ба камолот ки интизориҳои зиёд дорад, фарз кардем орзу ормонҳои зиёд дорад, вақте ки вай худро дар ҷомеа намеёбад ба истилоҳи ё ки худро амалӣ карда наметавонад, ӯ яке аз даричаҳои ифротгароӣ метавонад ки барои боз шавад. ва сайди ифротгароӣ низ ана мин гуна инсонҳо ҳастанд. пас мо бояд ки ҳамон инсонҳое ки то як андоза умедашон гусаста аст, инсонҳое ки фарз кардем интизориҳо доранд, инсонҳое ки то як андоза дар банди фақранд, дар банди қарзанд, дар банди фарз кардем як мушкилӣ ё ин ки қайде гирифтор ҳастанд, ҷомеа ба доди онҳо бояд ки бирасад. ин як кори содда аст. фарз кардем ҷомеа бехатари худро аз нуқтаи назари иҷтимоӣ фарҳангӣ метавонад ки дар дохили худ масалан таъмин карда тавонад. мо барои чӣ дар бораи ҷомеаи шаҳрвандӣ бисёр суҳбат мекунем? мо бояд ки ифротгароиро дар ҷанинаш ҳал кунем. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки нагузорем ки он нашъу намо ёбад, нагузорем ки он ба камол расад, нагузорем ки то он вақте ки як ифротгаро ба як терроризм мубаддал шавад, як ифротгаро фарз кардем ғояҳои сироятии худро мин ҳайси заҳр дар ҷомеа корад, он бор хоҳад овард. ба ҳамин хотир вақте ки мо мегӯем ки мушкилиҳо бояд ки ҳал шаванд, ин як чизои содда аст. фарз кардем шумо дар ҳамин роҳаткурсии мақомоти давлатӣ нишастед, масъулият доред. масъулиятон аз чӣ иборат аст? ҳар кас дар ҳамон участкаи кори худ, дар ҳамон ҳавзаи кори худ агар ба доди мардум расад, мушкилии мардума ҳал кунад, дар ин ҷо дар симои мардум як ёрдамчӣ пайдо мекунад, як дӯста пайдо мекунад, як рафиқа пайдо мекунад ки дар пушти ӯ мин ҳайси кӯҳ истодааст. агар фарзан 3 бор 4 бор як мансабдорро муроҷиат кардед ва дар ниҳояти кор ҳамон коротонро накард, дархости қонунӣ шумо иҷро накард, дидгоҳи шумо чӣ гуна мешавад? ҳамин қадар агар фарҳанги воло дошта бошед, ҳамин қадар шуъури муқтадир дошта бошед, ҳамин қадар назму адабиёти фарз кардем миллие донед, ҳамин қадар ҳисси хуб дошта бошед, дар ниҳояти кор як дилсардӣ пайдо мешавад. вазифаи ҷомеа ҳамон афрода дар ҷомеа аз дилсардӣ нигоҳ доштан аст. аз нуқтаи назари равонӣ ин хеле муҳим аст. идеяҳои экстремистӣ мин ҳайси заҳр дар дили ҷомеа кошта мешаванд, аммо бор овардан ва наоварданаш аз ҷомеа вобаста аст ки ҳамонро парвариш мекунад ба истилоҳӣ дар нохунак ё ин ки ҳамонро решакан мекунад. парвариш карданаш ҳамон мушкилиҳо аст. парвариш карданаш ҳамон дилсардӣ аст. парвариш кардан ҳамон худа амалӣ накардани як фард аст. як фарди ба камолрасидае ки ният дорад, интизорӣ дорад, орзу дорад, ормон дорад, бихоҳад ки амалӣ кунад, аммо пайдо намекунад ин чиза. калидашо пайдо намекунад. ҷомеа бояд ки барои ӯ ҳамин калидашо пешниҳод кунад. аз нуқтаи назари равонӣ ва равоншиносӣ ҳатто ҷомеа бояд ки ҳамин позаҳрашо худаш пешниҳод кунад. ба хотири як организми воҳид қабул кунад ки ин хатар аст, ин чолиш аст, ин таҳдид аст, он арзишҳое ки мо дорем ва мин ҳайси орзу ормон хидмат мекунанд, ҳамонам он метавонад ки аз байн барад. меъёр бояд ки татбиқ шавад, меъёр бояд ки амалӣ шавад. вақте ки меъёрро татбиқ мекунем, вақте ки дар раванди татбиқи меъёр қомуси асосимон адолат мешавад, меъёри маънавии асосӣ адолат мешавад. агар чӣ гунае ки зишт набошад, чӣ гунае ки тунд набошад, чӣ гунае ки сахт набошад, агар адолат татбиқ шавад, агар механикӣ суҳбат кунем, агар 50% мушкилиҳои марбут ба экстремизму терроризм аз байн хоҳанд рафт. ба хотири чӣ? ҷомеа онро худаш безарар мекунад. ба ҳамин хотир адлпешагӣ, адлсолорӣ, ба дод расидан, додрасӣ хеле муҳим аст. хеле муҳим аст то ин ки мо ба осиёби ҳамон ифротгароиҳо об нарезем. фарз кардем онҳо ягон амрикоро ихтироъ намекунанд. ё ки амрикоро аз нав кашф намекунанд, ё ки намекушоянд ба мо пешниҳод намекунанд ки ман ин тур асту, ман ин тур аст. ягон мушкивона таҳлилҳои фундаменталӣ намекунанд. онҳо мушкилиҳое ки дар ҷомеа вуҷуд дорад, ҳамоно гирифта ҷома мепӯшонанд, ҳамоно гирифта ба як консепсия мубаддал карда боз ба ҳамон ҷомеа бармегардонанд ки ман дидем ин мушкилии шумо аст, ино вобаста аст, масалан роҳи ҳаллаш аз ин иборат аст, аммо бо роҳи ҳаллаш аз чӣ иборат аст? бо роҳи тундӣ, даҳшатафканӣ, ҳаросафканӣ ва зӯргӯӣ ки барои як ҷомеаи солим, барои як ҷомеае ки мехоҳад ки як
ҷомеаи муваффақ созад, ин қобили қабул нест. Дар дунёи имрӯз ягон ин қобили қабул нест. Масалан, ягон давлати имрӯза рушдкардатарини ҷаҳона мо намебинем ки дар он ҷо фарз кунем дар асоси меъёрҳои экстремистӣ рушд карда бошад. фарз кардем ин як шапотии обдор ба ҳамон рӯи дилхоҳи ифротгаро аст ки як бор ба тундӣ матраҳ намудин масъалаи иҷтимоӣ. Ягон ҷомеаи мутараққӣ дар асоси ғояҳои экстремистӣ наметавонад ки камолоти худро таҳрик диҳад, наметавонад ки рушди худро таҳрик диҳад. ба хотири чӣ? баръакс шумо медонем, баръакси оне ки фарз кардем як ҷомеаи обод метавонад ки ба як ҷомеаи валангор мубаддал шавад дар асоси амалӣ намудани ғояҳои ифротгароӣ. ин хеле чизи содда аст. ҳамина ба мардум расонидан ин рисолати рақами яки ҳамун чӣ гуне ки гуфтед коршиносон аст, ҳамун онҳое ки дар татбиқ қарор доранд, онҳое ки дар ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳастанд. ман фикр мекунам ки ин чиз мо аз ҳамин чиз ягон вақт бояд ки саҳлангорӣ накунем. хатари экстремизм, хатари терроризм нобаст аз он ки мо дар ҷомеа онро вонахӯрем ҳам он ҳамчун идея аз байн нахоҳад рафт агар мо вай фарз кардем позаҳрашо ҷустуҷӯ накунем. яъне ки ба тариқи вазифаи минималӣ ҳамун коршиносон доим бояд ки бедор бошанд. системаи маориф бояд ки доим бедор бошад, такмил кунад. як фарди такмилёфта, як фарди агар мо такрорам шавад, масалан мегӯем як фарде ки як тафаккури интиқодӣ дошта бошад ки дар ниҳояти кор ҳамон тавонад ки чӣ кор кунад, сиёҳ аз сафед фарқ карда тавонад, донад ки ақидаи экстремистӣ ман ин аст, ақидаи солим ман ин аст. ҳамин агар фарқ карда тавонад, агар хеле гапи калон аст.